Ина запусмон рафтак. Ина ис раҳа меоем. Инаҷа бо ина қум рехтаги, як зири қум рехтаги, ҳеҷ истифода шудаги нест. Инаи хона ина сар мешава. Ина иси ҳавли, ина мисбегап, инаҷа дарахту шунондагӣ. Инаҷа ина бетон рехтаги иси ҳавлӣ. Як хона уҷа мешава. Қати подвалаш ду хона, панҷдастиян хона, се хона, як зали дига, чор хона, панҷ хона бигемеш. Панҷ дархона қати коридоршда. Панҷ дархона. Хоб, ина иси меоем. Инҷа хай инаи дарахтҳоро нав шунондагӣ, нав ниҳола, ина ба калон шудеса, ина қадашон як километри зиёд шуда. Хоб, ина иҷа меоем. Свети обуш ҳаста, проблема неста свети обушда. Ина обуш, ина фарташ, ина ина кор кардааст, водопровод иш качай накард. Качалишам кор мекунад ина. 5 сотих замин. Ина ис меоем, ина иҷа усунда ахирда туалета. Ина иҷа мисол дегдонхона мешава. Ҷои инструменти мондагӣ, анҷомхона мисоли гап. Ана иҷа меоем, мисоли гап, ина ана як хона мешава. Инҷа ранги чӣ кардагӣ? Байнаи временка бигем. Инаҷа хонаи детский, хай, хонаи кӯдакҳоай. Хона 3 ба 3 ай да. 3 ба 3. Чизошон мондагиян ина. Телевизоршон. Хонаи детский. Инаи Фотимагул. Ана иҷа меоем бо коридор исмаш и хонаи дигарӣ. Иҷа хай ранги чӣ кардагием? Ранги чия? Кухни барин кардагием, временкаворӣ. Кухни барин кардагием. Ана чӣ кардагием? Инҷа хай кухниш бигем да. Ана иҷаш хай хонаи бо як хонаи ҳамун чени чӣ кардагӣ, 3 ба 3 гуфтем, дуюм хонаш. Иҷа треза. Ина мисоли гап, инеми хел вазъиятош ҳами тамом ака. Ина бетони ус рехтагӣ.